салом алейкум дӯстони азиз. Мехоҳам ду ҷумлаи дига дар бораи Фаберлик гап занам. Барои ки вай дафъа гуфтанд ки безор ка диққати Фаберлик, намехоҳем дига дар бораи Фаберлик фаҳмидан. Фаберлик барои одамое ки мехоҳанд кор кунанд. Барои ҳамон гуфтестем Фаберлик информатсияша барои шахсоне ки мехоҳанд пул кор кунанд, хона харанд, мошин харанд. Масалан мо ҳам пештара вақта 24 соат ютуб давдем. Ман 6 канал управлять мекардам, ҳамаш дар видео мепартофтам, пули нағз кор мекардам. Яке вақте ки ютуб монетизатсияра банге ки уже минус кадак, ман она нигоҳ кунем, редка видео мепартом ва мехоҳам ки шумо ҳам вақтоно беҳуда дар интернет нагзаронен. Ягон сериал, ягон чи тамошо кунем, камтар кунем, 10 минутона барои Фаберлик расход кунем ва оиле ки нағз мегиред, зиндагитон хубтар мешавад. Ба фикрам ки пул ҳеҷ вақт зиёдӣ нестад дар зиндагии одамо. Ба ҳамин хотир қати мо духтарои беҳад нағз кор мекунанд, оилики хуб мегиранд, якум заказ уже оилик мегиранд. Бовар мекунед? Якум заказ. Ман бовар намекардам, не ки то шумо худтон кор накунед намефаҳмед. Гапои дигар касое ки мегӯянд ҳар моҳ иқа харидан дар кор, ухе и гапода бовар накунед. Ҳар як харид худаш дар бонус дора. Барои ки ман шумода фаҳмонам, рақамода бинависем, ман ҳамаша шумода мефаҳмонам, ҳамаша чӣ мекунам, подробно мегӯнтонам ва муфассал мефаҳмед ки чӣ хел кор кардан дар кор ва оилики калон гирифтан мумкин аст. ҳамин номерои мондагим да бинависе. Мо духтаро як гурӯҳем дар иҷа, ҳатман шумода ҷавоб метиҳем ва ҳамаша нағз закак мефаҳмонем. Бо видео мемонам, ози камтарак тамошо кунед, чӣ маълумоти дар кор ай бинависем, мо ҳамин телефон шуморо ҷавоб метиҳем ва якҷоя ҳама каса кор мекунем. Медонам дар таи китоби Қуръон мондавно. Намедонам. Медонам ки уже нестай. Ман чанқа мошин вообще ҳай накардам, нагирифта будам. Вай дар кашлокам лишний буд барои ми. Салом алейкум дӯстони азиз. Саҳар қатим. Не, ғавс бдохи маҳкам намешуд замон. Алба ба ҳазур мекомам омадам чи дар кун. Я портика салом алейкум дӯстони азиз. Саҳар қати талони мара гуфтистем. Права ҳаста дар кашлогам талон нест. Лабай. Она кофе кардам дар бакари незнакомка. Ва дӯстони азиз, качи гап шид. Чанқа видеои чӣ накарда будам ку, видеои дар берунӯ мекардам ку, бахаякам номашон намегӯм, навистагма. Чӣ наёфт? Навистанма вай. Короче, блогерам бигем мешава. Нависта чи хос видео намекунӣ, дар берунӯ хеле чизои интересни мекардӣ. Худ пиёда намешава рафта омада. Ҷунда зада яфтам пиёда мери шав мешава, то нарасида мебинӣ ки уже шав шуд. Баъдам вайбер гап задиста будем, бай хеле гуфтиста. Хаб я мабуда бошид бихарам. Баъд кай бошиди, боям не, миллионер шуди. Саҳар қати қартхунда дора. Кай ки миллионер шуди, ба пулша мети хос. Вай, ту ба кай миллионер мешав? Хай меши гуфтак да. Ман гуфтам ки хай ҳамсоямон мошинҷа мефурӯша. Гуфтам чӣ кардан дар кор, дидан дар кор. Гуфт ки бирам мошини ҳамсояро бигӣ, гуфт ман сум шароит мекунам. Баъд чӣ кардам? ҳамсоя ҳар рӯз худаш мара мегуфт, ҳамин янкая гуфт ҳамоши мара кредит намегирӣ, ҳамоши мара кредит намегирӣ. Не, махзун дар қарз кутидаги воли қарз дурмаяма. Не, ҳамоши мара кредит ги бамеити ҳар моҳ 5000, 10000, чинчалазори. Хай общи нархаш 40000, 45000 харидам ку, 40000 даш мода метам. Хай ба урайсаи тари гуфт рафтам. Тамом мошин тамехарем. Ҳай кардем хай. Аку вау, не, тамошо бинё, 40000 даш хеле мошин мешава. Ҳай кардем хай суси. Пас ки ҳам телевизору ҳамин даҷо. У хона мерам телевизор, и хона меам ҳамин.
паска гапу ман бугум баъд бимонуш дарсо тавду азёд ку ба хулоса тамошо бинам ина дина пулшарои падиам даноми худаш роӣ мекунам гуфтам мо одама мошинфурӯша даномаш роӣ кадай анак оҷимо бояд барем чӣ кунем мо давернис гирем оформит кунем гуфт мафтум не давернис мегирем все равно ма долго сечка гуфтам ма долго ҳай намекунам агар чанда опел биги ай гуфтам нанай хештавр мафтум не якмат опел ҳай намекунам чорта ҳаш гирифту хуза сечкара гуфтум хайва зиёд ҳай намекунам насиб агар кор боро пеш рава гуфтум амя простой давернис тема баъд бо фурӯхтанда гуфтум ман бошда пул мемонам ягон чӣ дига мегирам ҳозир хати рамоналя аз мо хестагем мерем и усто мебина рамонали ҷош чия чанд ҷоша гуфт гуфтем ки хай мерем ябора мебинем ба давернис мекунем пулора мегидавай ба мо меоем тамошо бина нигоҳ кунед бузичои нянка қиртуқум сахт дардора хонаам нянка омадем ҳозир як шуш мебиям насиб мерем хай мо чихе биёем ба спонсор план гузарон ба омадем пишак шуна бини тамошо бино ина мо омадем нотариуси фирдавсӣ ҷада ҳамо оформит куниш буд ман пири оформит кардем ша ҳозир як бо я устохона мерем чӣ хеле гуфтум тон мошин вау нестай гуфти блогерои ццц нормально мешава рафтан ягон ҷо тамошо бино баъди ҳуҷҷатҳоро дуғрӣ кардан омадем наиҷа сервис барои проверка кардан намедонам тормоз проверка мекунанд тормозошай муче лампочкаошай ба насиб хона подписчикои наомадем пеши очамака мошина гирифтем рост пеши биби дуогирӣ ки зелёный светофор бошад аймошо биби мега ма орд мерезам мегум оча та ҳар рӯз орд мерези ма на ҳамин сол ма чӣ гирифта будам хечбе гирифта будам ҳам як тон орд шавида будам бо як тон дига орд процедураҳои биби ман набур омадам ки равшан исфанд қадима набурад амин амин ина исфандиёр омадай равшанам омадай рамонали ови бибира сос кардистай ов вайрон шуда ҳей курткаша бинед чӣ хел пушида бура дадаш рафт курткои немисирам подписчико чишидям халта шидям уже